ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз, пеш аз оне ки дар бораи хидматкави маълумот метиҳам миннатдорӣ бепоён ман ба азиз ва раҳима мерасонам ки гиве ки сар додан мощнейший гив дар як сутка уже ба суханошон ба гарантияи додагишон подтверждат кардан, гуфтагишона кардан ва ҳар як шахсоне ки ба канали мо подписатсия кардан ҳаматона хушомадед мегум. Ман Саида Раҷабова 32 сола, соҳиби 3 фарзанд, зодаи Тоҷикистон мебошам ва тӯли 13 сол мешавад ки дар шаҳри Новосибирск кору фаъолият мекунам. тӯли 4 сол аст ки ман дар ширкати Фаберлик кор мекунам ва дар 1 соле ки ман дар ҳамин ширкат кор даромадам, аллакай рақами 1 дар тамоми ҷаҳони Фаберлик шудам. дар командаи ман зиёда аз 200 директорҳое ҳастанд ки кору фаъолият мекунанд, аллакай пулҳои калон кор мекунанд. дар командаи ман ҳам занҳои тоҷик, ҳам узбек, ҳам қирғиз, ҳам русҳо низ кор мекунанд. дар бораи ман шумо метавонед ки бештар дар ҳамин страничкаи ман тамошо кунед, маълумоти бештар гиред ва рақамҳои ман инчунин рӯи экран мегузорам, метавонед бинависед дар ватсапи ман. барои шумо низ роҳи бизнесро чӣ гуна ягон пул сар карданам меомӯзонам. имрӯз маоши 21 рӯзаи ман 1.5 миллионро дар бар мегирад ва точки бошад 201 000 сомонӣ маош мегирам. орзуҳо дар ҳақиқат амалӣ мегарданд. барое ки орзуҳои шумо амалӣ бигарданд, шумо бояд ки интихоби хуб кунед ва наставни ки хуб барои худтон интихоб кунед ва барои ин ман ба шумо боварӣ медиҳам ки ёрдам расонида метонем. агар шумо занҳои бомақсад бошед, ман танҳо бо занҳо кор мекунам. ман курси наставникӣ низ гузаштам, хондам ва барои шумо бехатогӣ роҳи бизнесро метавонам ки омӯзонам. барои дидани ҳар яке шумо дар командаи худам бениҳоят шод мешавам. метавонед муроҷиат кунед ба ватсапи ман ва як командаи калон апа ухоҳар оилаи калон шуда кор мекунем. дипломи олӣ доштан шарт ва зарур нест. ман худам мактаби миёна хондагиам, ягон дипломи олӣ надорам. баъд аз ҳамин ширкати Фаберлик муваффақ шуданам, баъд ман хондаму баъд соҳиби диплом шудам.